Фикр мекардам, ки зинда ҳастӣ, вале нестӣ. Агар зинда мебудӣ, ту маро ҳатман меёфтӣ. Алвидо, ишқи поки ман. Туро то охири умрам дӯст медорам ва ҳаргиз фаромӯш намекунам. Кӣ ҳастӣ ту? Ман Зайнаб Шанлӣ. Вале ту кӣ ҳастӣ, комиссар Мурод? Чаро ба инҷо омадӣ? Чӣ кор мекунӣ инҷо? Ман ба маконе омадам, ки духтарамакам вафот карда буд. Дар ин ними шаб? Ба ту дахл надорад. Аммо ту чаро ба инҷо омадӣ? Чаро ба инҷо омадам? Ман комиссар ҳастам. Бахшиш, номат комиссар Мурод аст, ҳа? Баъд аз рӯй додани ҳодиса 2 сол гузашт. Дигар дар инҷо чӣ меёбӣ? Комиссар Мурод инҷо барои вохӯрӣ бо қаҳрамон омада бошад. Ин духтар инҷо чӣ кор мекунад? Зуҳро Шанлӣ мурд. Дӯст дошташ Калта Келас ҳам мурдааст. Дигар дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Махфӣ аз гуфта наметавонам. Ин қадар махфӣ чӣ будааст, комиссар Мурод? Маълум шуд, ки ангуштаринро ту дуздидаӣ. Ба қаҳваам дору андохта беҳуш кардӣ маро. Бисёр қаҳрат кард, комиссар. Дигар фикр намекунӣ, ки ман туро дӯст медорам, ҳамин хел не? Ба ҳуҷраи хоби ту аз ошиқ буданам не, барои ангуштаринам омада будам. Умедворам маро дигар нодуруст намефаҳмӣ. Ангуштаринамро ба ман бидеҳ. Бахшиш, ангуштарин гуфтӣ? Аз кай боз ин ангуштарини ту шудааст? Ин ангуштарини номзади духтарамаки ман Зуҳро ҳаст. Он акнун моли амният аст. Баъд аз марги Келас ин далел бисёр барои мо муҳим аст. Зуд онро ба ман бидеҳ. Калта Келас 2 сол пеш мурда буд. Ба ангуштарин эҳтиёҷ надорӣ. Ангуштаринро бидеҳ гуфтам. Агар тавонӣ бигир. Онҳо чӣ кор мекунанд? Ё ин ки дӯстдоштаи якдигаранд? Ба хубӣ гуфта истодам, ки онро ба ман бидеҳ. Ман ҳам ба хубӣ пешниҳодатро рад мекунам. Ангуштаринро бидеҳ мегӯям. Ангуштарин аз ту нест, аз ман аст. Ман туро ба хубӣ гуфтам, аммо нафаҳмидӣ. Кани, ба ман бидеҳ. Намедиҳам. Ба ман бидеҳ. Сар намедиҳам. Бидеҳ ба ман. Ангуштаринро сар деҳ. Ангуштаринро бидеҳ ба ман. Дастамро раҳо кун. Намедиҳам. Сар намедиҳам. Раҳо кун мегӯям, Зайнаб. Намедиҳам гуфтам, бидеҳ ба ман ангуштаринро. Зайнаб. Ба ман бидеҳ. Дастамро раҳо кун. Ангуштаринамро дидеҳ. Ангуштарин аз ту нест. Ангуштарин! Ангуштаринам! Ист, Зайнаб! Ангуштарин! Ангуштаринам! Ту чӣ кор кардӣ? Ангуштарин аз ту нест, аз Зуҳро аст. Ангуштарин аз Зуҳро Шанли аст. Барои як ангуштарин маҷбур нестӣ ки мури, Зайнаб. Меафтӣ, дигар бар намегардӣ. Чаро он чизе ки аз они ту нест, онро гирифтан мехоҳӣ, намефаҳмам. Чаро аз паси калтаки Элас ҳастӣ? Чаро онҳоро ором намегузорӣ? Кӣ ҳастӣ ту? Ҳамин қадар гап задед, кофист. Ниҳоят бо ту тавонистем шинос шавем, комиссар Мурод. Як масъалаи муҳим ҳаст, ки бояд бо ҳам суҳбат кунем. Силоҳатро парто. Ба ту гуфтам, силоҳатро парто. Ҳардуи шумо дар ин маконе ки Келас ва Зуҳро мурдаанд чӣ мекобед? Зайнаб Шанли ва комиссар Мурод, шуморо чӣ маҷбур кард, ки ба инҷо биёед? Ҳарчанд ки Келас намурдааст, ҳамин хел не, комиссар Мурод? Калта Келас мурд. Духтарамака ва дӯстдоштаршо ту куштӣ. Ман бошам, туро мекушам. Ист! Сарде! Ист! Сарде! Сарде гуфтам! Парво накун, туро ҳам ба назди духтар амакат мефиристам. Мекушам туро! Сарде, Мурод! Маълум шуд, ки ӯро бисёр ёд кардаӣ. Сарде! Зайнаб! Беақлӣ накун, ист! Инҷо барои дар бораи қаҳрамон бо ту суҳбат кардан омадам, комиссар Мурод. Боварӣ дорам, ки ҳамаи медонистагиҳоятро ба ман мегӯӣ. Бо мо меоӣ, вагарна туро ҳам мисли Келас аз ин баландӣ мепартоям. Тамом, меоям. Духтарро бикуш, ба назди духтар амакаш фирист. Ист! Агар ба ӯ зарар расад, ҳеҷ чизро намегӯям. Ин духтар дӯстдоштаат аст. Пас гап зан. Ку бигӯ, қаҳрамон дар куҷо аст? Агар на дӯстдоштаат мемирад. Ист, девона! Чӣ кор мекунӣ? Дар куҷо будани қаҳрамонро медонам. Агар дурӯғ гӯӣ, дӯстдоштаат мемирад. Силоҳатро партоб, вагарна дӯстдоштаатро мекушам. Баръакс, ман дӯстдоштаи туро мекушам. Зайнаб ист! Туро мекушам, Зайнаб Шонли. Мурад! Мурад! Мекушам туро! Мекушам туро! Худо лаънат кунад! Чархро кафондааст. Чаро нагузоштӣ ки ӯро бикушам? Бовар кун, ман аз ту дида бештар мехоҳам ки ӯро кушам, вале ӯ ба ман зинда лозим аст. Ҳеҷ кас аз ман дида бисёртар намехоҳад ки ӯро бикушад. Паронданро ин қадар хуб аз куҷо омӯхтӣ? Дар Олмон. Он ҷо ҳамеша ба майдони тирпаронӣ мерафтам. Беҳуда ба сарат бало харидӣ. Ин корро дӯст доштааш ин тавр намемонад. Ту магар маро ҳимоя намекунӣ? Дастат бояд бубандем. Ист, ин хел намешавад. Дар мошин қутии дору аст, рав биёр. Хайр, кани бигӯ, аз ин ҷо мо чӣ хел ба хона меравем? Аз ин ҷо таксӣ мегузарад? Аз ин ҷо такси паксӣ намегузарад. Ист, ба Зубайд занг занам. Ҷавоб намедиҳад. Пас чӣ кор мекунем? То ба роҳ меравем. Дар он ҷо ягон мошин меёбем. Биёед меравем. Сарамам хам мехӯрад ки мегӯ мурчаш задааст. Уф, ҷавоб намедиҳад. Худоё, иншолло ба сараш ягон бало наомадааст. Ба Мурод ҳам занг задам, ӯ низ ҷавоб надод. Вай комиссар Мурод ҳаст ку? Зайнабро дуздидааст? Уф, Азмиҷон, чӣ алоқае дорад? Охир лутфан, лутфан. Охир духтарро мехост, магар мо намедодем? Ин кор дуруст ҳаст магар? Шумо аз он комиссар чиро интизоред? Бе ин ҳам ӯ ҳеҷ ба ман писанд наомад. Ака, ман ҳам меравам. Дар ҷо чин кӯдак. О Муроде, о Мурод. Собир, гӯш кун. Зайнаб Шалӣ ва Мурод комиссар гум шудаанд. Аз камераҳои бехатари шаҳр мошини онҳоро пайдо кунед. Тамом. Шавед гуфтам. Агар бачама надиҳед, оқибати кортон бад мешавад. Намедиҳем, фаҳмидед, намедиҳем. Бачам, хона биё, ҷониёча. Ҳиҷри, ман туро аз дасти онҳо наҷот медиҳам. Кани биё, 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 бигир, гирифта метавонӣ. Кани биё бинам. Парво накун ҳиҷри, туро бо онҳо намегузорам ҳаргиз. Раҳмат, ман ҳамин ҷо хуб ҳастам, Сайрам. Охир ту ба болои манора баромада нагуфтӣ, ки маро дӯст медорӣ ҳиҷрӣ? Намефаҳмӣ ту магар? Аз ин дигар роҳи бозгашт нест охир. Ба болои манора баромадам, не ки нагуфтам туро дӯст медорам. Хайр, пас чӣ гуфта будӣ? Аниқ туро дӯст медорам нагуфтам. Вай, дар ҳақиқат ин маймун туро ҷоду кардааст. Вагарна ту дурӯғ намегӯӣ охир. Девона, чиҳо гуфта истодаӣ? Ҷавобатро нагирифтӣ магар? Ба қишлоқат баргард. Охир дигар моро асабӣ накун. Бачамо наметен, мо мерем. Гӯё мо писарашонро ба зӯрӣ доштаем. Э, чанд бор ба ту гӯям, намедиҳем, гуфтам намедиҳем. Хомӯш шавед. Падар, илтимос, каме бесадо бошед. Ман худам медонам. Агар рафти судро вайрон кунед, ҳаматонро ба маҳбас мепартоям. Ҷаноби ҳоким, бачама ай номзадиш дуздиданаш ҳози афӣ наметан. Дуруст аст? Дуруст аст, ҷаноби ҳоким. Ана ин духтар дуздид. Аз ту напурсидам. Мехоҳӣ туро ба маҳбас партоям? Гӯш кунед, ҷаноби ҳоким, мо ҳеҷ касро надуздидаем. Ҷаноби ҳиҷрӣ инҷо ҳаст, агар хоҳед аз худи ӯ пурсед. Ҳиҷрӣ, писарам, туро аз номзадии туят рабудан магар? Бале, ҷаноби судя, маро дуздиданд. Ҳа, ҷаноби ҳоким, шуниден? Охир ба забони худаш гуфт, ки дуздиданд, бачаи маро дуздиданд. Битан монаш. Ҳиҷрӣ, ту чӣ кор карда истодаӣ? Чӣ хел дуздидаӣ? Санам, дурӯғгӯӣ гуноҳ аст, барои ҳамин росташро гуфтам. Инро танҳо бо хун пок карда мешавад, фаҳмидӣ духтар? Ҳиҷрӣ, ту боз пас мегардӣ. Рост мега. Хомӯш шавед. Гӯш кун писарам ҳиҷрӣ, ту мегӯӣ, ки ба зӯрӣ туро аз номзадият рабуданд. Не, ҷаноби ҳоким, маро бо хоҳиши худам дуздиданд. Писарам, саломат ҳастӣ? Чӣ хел туро бо хоҳиши худат рабуданд? Яъне, ҷаноби ҳоким, гуфтаниам, ки маро маҷбурӣ надуздиданд. Чӣ фат бад кадистааст? Ой, Саъдӣ, ин таъсири ҷодуай. Ба фикри ман, ин таъсири ҷодуай. Дар тӯли фаъолиятам бо ин хел бемаънигӣ во нахӯрдаам. Боз ин ҷавон бо хоҳиши худаш рабуда шудааст. Хайр, агар ин тавр бошад, бо сабаби он ки ягон ҷиноят содир нашудааст, шикоят бекор карда шуд. Ҳиҷрӣ чӣ қадаре хоҳад, метавонад дар хонаи Қодир зиндагонӣ кунад. Оғои Саъдӣ, ягон кор бикӯхӣ. Бачамон ай дастмон гирифтанд, наметанмон ягон. То бачама нагирам, ҳеҷ ҷо намерам. Падар, бачам, ихел накун, биё хона. Модарҷон, падарҷон, хавотир нашавед, ман як муддат дар хонаи санамшон меҳмон мешавам. Ҳиҷриҷон, туро ба дасти ин маймун намегузорам. Омада туро мегирам, туро бошад мепаронам. Зиқ нашав ту, ширинакам, ба тӯямон туро ҳам даъват мекунем. Ами хел нестам? Мурофиа ба анҷом расид, метавонед равед. Ниҳоятро Духтари бешарми беҳаёра бин. Аз пушти ту шуда ангуштарини духтарамакамро ба баҳр афтондам. Хурсандӣ? Аз пушти ин бешарм шуда дигар ангуштарини Зуҳроямро ҳаргиз пайдо намекунам. Ҳатто виҷдонат нороҳат намешавад, амин хеле? Чӣ хеле набошад, ангуштарини ту нест, чаро зиқ шавӣ? Зайнаб, он ангуштарин барои ту чаро ин қадар муҳим аст? Ангуштарини духтарамакам аст, кофӣ нест? Кофӣ нест, Зайнаб. Чаро он ангуштарин барои ту ин қадар муҳим аст? Ҷавоб бидеҳ. Ушақо. Тамом, тамом. Натарсед, онҳо ба инҷо намеоянд. Натарсед. Чаро тарсам будааст? Наметарсам? Бале, бале, натарсиданатон бисёр маълум аст. Наметарсам, албатта. Зуҳрои пешина мурд. Ту акнун духтари ҷасур ҳастӣ. Шуд, гурехтанд. Медонистам, ки нисбати Зайнаб нияти бад дорӣ. Ба чашмонам нигоҳ карда ба ман дурӯғ мегуфтӣ, Мурод. Сардорам, мошини комиссар Мурод дар камераи лаби баҳр намоён шудааст. Ин ҳамон макон нест, ки аждаҳор Зӯрова Картакеласро кушта буд дар лаби соҳил. Аз болои кӯҳ Картакеласро партофта буд. Бале, сардорам. Бачама тиян, мо мерем. Мардум, ҳо мардум, анами одамо бачаи мара ҷодугарӣ карданд, бачаи мара ба ҷоду фиреб карданд. Чӣ гуфта истодаед шумо? Қарори ҳокимро нашунидед магар? Чӣ кор мекунед инҷо? Равед, гум шавед. Кош ҳоким инҳоро дастгир мекарду аз инҳо ҷонамон халос мешуд. Кошки, кошки. Э, занаки фукчухт, медонӣ чӣ? Ман бачама туда домод намекунам. Ана иҷа менависам. Худо нишон надиҳад, ки гӯё мо мехоҳем, ки писари шумо домоди мо шавад. Модар. Охир санам, яъне дар хона ҳаст гуфта меҳмон аст духтарам. Кане кӯшиш кун, ҳиҷриро домодат кун, баъд ман туро мепаронам. Э, ту киро мепаронӣ, а? Бобои Қодир, шумо онҳоро ба ман гузоред, ман ҳал мекунам. Дастатонро хунолуд накунед. Э, кани гум шав, рав аз инҷо. Гум шав. Э, мур, ту бар ин муҳофиз, гум шав. Бачама ҷоду кардан, ранги маймунворӣ, чӣ хеле ки мехоҳам бозиш медоронанд. Маро Сайрами девона мегӯянд. Ман он ҷодуро вайрон мекунам. Ҳеҷ кас аз номзадии ман одам дуздида наметавонад. Чӣ хел номзад охир? Номзадӣ кайҳо боз вайрон шудааст. Бубин, ҳиҷрӣ дар бари кист? Дар бари дӯстдоштааш аст. Кани ҳиҷриҷон, биё меравем. Намехоҳӣ ҳуҷраи наватро бубинӣ? Барои ту як ҳуҷраи беҳтарин омода кардам. Тамом, санам. Бунафша, ту падару модарамро бигиру ба хона равед. Ман имшаб инҷо мемонам, майлаш? Э, ака, ту девона шудӣ? Ту дар хонаи ин одамо чӣ кор мекунӣ? Охир, Бунафша, ман ба фармони дилам. Кай дил ба фармони ман аст? Равед. Падар, модар, ба шумо шаби хуш, маро бубахшед. Хайр, ширинам, биё меравем. Ҳиҷрӣ, ман туро наҷот медиҳам. О, маймуни Туркия, агар бо ҳиҷрӣ ягон кор шавад, ҳамаатонро мепаронам. Осия, биё рафтем. Оғои Саъдӣ, бачаро намегирем? Намебинӣ охӣ, ба хоҳиши худаш рафт. Чӣ хел хоҳиш? Номаъқул кардай. Хайр, равед, хуш бошед. Дафшав. Равед. А, Қодир, яъне роҳашро ёбу ин бачаро баргардон, вагарна ман ба омаду рафти онҳо тоқат намекунам. Ҳоло бача нав ба хонаамон омадааст. Ман намедонам, роҳашро ёбу фиристон. Намедонам чӣ кор кунам. Зуҳроро чӣ қадар медонистӣ? Яъне баъди ба Олмон рафтани оиламон якдигарро кам медидем, вале бисёр дӯст медоштамаш. Духтари хуб буд, ба ҳеҷ кас зарараш намерасид. Хуб, дар бораи Келас чӣ медонӣ? Танҳо чизе ки медонам, бо духтарамакам бисёр ошиқ буданд. Бале, ишқи бузурге доштанд, вале аждаҳор онҳоро ҷудо кардааст. Ҳар нафаре ки ду ошиқро ҷудо мекунад, ҷазо мегирад. Аждаҳор барои ҳамин бояд ки бимирад, вале аввал бояд ҷазои сахт бинад. Барои ҳамин аз аждаҳор нафрат дорӣ? Чӣ гуфтан мехоҳӣ? Ман рӯзе ногаҳон суҳбати шуморо шунида будам, ҳангоме ки бо комиссар Зубайд суҳбат мекардед. Дар гузашта занеро дӯст медоштаӣ, аммо ба фикрам ӯро аз даст додаӣ. Ё ин ки нафаре ба ӯ зарар расонидааст. Маъзарат мехоҳам, барои ту бисёр мушкил аст. Набояд ин мавзӯъро мекушодам. Оҳиста, оҳиста. Ай! Ай! Ист. Ист, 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 кӯмакат мекунам, ист. Ҳозир. Аҳа. Чӣ кор карда истодая? Намебинӣ, магар кӯмак карда истодаам. Чӣ кор мекунӣ, мегӯям? Кӯмак? Бубин, маро ба чӣ аҳвол гирифтор кардӣ. Ёрӣ дед, маро аз дасти ин бешарм наҷот дед. Аз ман дур шав, туро мепаронам. Нафаҳмида шуд, бахшиш мепурсам. Ёрӣ диҳед, инҷо роҳзан аст, маро наҷот диҳед. Ёрӣ диҳед, наҷот диҳед маро. Овози Зайнаб аст. О, Мурод, капат дуд кард. Бигзор, ман худам мекунам. Ана, ҳозир инро ҳам айби ман мекунӣ. Ҳамин ниятро доштӣ, аҳволамро бубин. Ба ту хубӣ ҳам карда намешавад. Шайтон мегӯяд, ки инро дар ҳамин ҷангал гузошта рав. Кош раҳо мекардӣ маро. Дар байни ҷангал аз бо ту дида танҳо буданам хубтар аст. Номард. Маро номард нагӯ. Чӣ шуд? Қаҳрат кард, таҷовузгар? Чӣ гуфтӣ ту? Таҷовузгари ифлос. Зайнаб, фикр карда гап зан. Фикр накунам чӣ мешавад? Фикр накунам чӣ мешавад? Чӣ кор мекунӣ? Медонам ту девона ҳастӣ. Зайнаб. Дар поям хор халида. Чӣ хел аст вақте ки ба поят халад? Бисёр хуб аст, ҳамин хел не? Бисёр месӯзад. Инҷо то субҳ ҳамроҳи ту истодан намехоҳам. Ёрӣ диҳед. Дод назан. Дастатро гир. Дод назан, охир. Наҷотам диҳед. Гургҳо меоянд, дод назан. Ай худо, наметарсед? Зубайд? Ҷаноби Зубайд? Мурод, дар поёни Зайнаб чӣ кор мекунӣ ту? Чӣ мегӯяд? Чӣ гуфта истодаӣ, а? Дастотаи болои духтар бигӣ, ки мешканамшон. Ту ягон чиз фаҳмидӣ, ҳа? Э бача, Зайнаба сар битай, худо наметарсӣ ту? Ҳамкор, ту хуб ҳастӣ, ҳа? Ҳа? Зайнаб, кани бо Зубайд гап бизан. Ту кӯмак хостӣ, дод задӣ, Зубайд хато фаҳмидааст, фаҳмон охир. Ҷаноби Зубайд, вай ҳамин корро чӣ ба нисбати ма кардӣ, Мурод? Зайнаба дуздидӣ, а? Чӣ? Ман дуздидаам магар? Шояд дуздидан мехостӣ, шояд дуздидан намехостӣ, шояд аниқ фикри дуздидан доштӣ. Зайнаб, охир ту чӣ гуфта истодаӣ? Ҳамкор, маро гӯш кун, як хатогӣ шудааст. Ҳозир ҳамаашро ба ту мефаҳмонам. Э, ту чиро мефаҳмонӣ ба ман? Бешарм, бо хонум Зайнабро таҷовуз кардан, я ту. Чӣ гуфта истодаӣ ту? Эй, ҳамааш аз пушти ту шуд. Ҳама ин аз пушти ту шуд охир. Чаро аз пушти ман шудааст? Ҳам либосамро пора мекунӣ, ҳам боз ман гунаҳкор будаам? Чӣ? Либосҳои Зайнаба пора кардӣ? Бадбахт, ман туро одам фикр мекардам, ҳайфи одамгарӣ шавӣ ту. Нахоҳ ки киртаи холум Зайнаба пора кунӣ дар танаш, ту инсон набудай, одамгарит пас будай. Ҳамкор, хато фаҳмидӣ, он чӣ ки фикр мекунӣ ин хел нест. Кане зуд ҳамашро ба ӯ фаҳмон, чаро хомӯш истодаӣ? Ҷаноби Зубайд, мисли фикри карда ту нест, ҳамаш аз пушти аждаҳор шуд. Чӣ? Ин ба аждаҳор чӣ алоқамандӣ дорад? Аждаҳори сурх моро куштан мехост. Бахшиш, Мурод, камтар саросима шудам. Ман дидам, ки ҳартон дар замин хоб, дилам дур рафт. Дига чӣ кор мекардам? Ҳайф бар ту. Дар вақташ омадед, ҷаноби Зубайд, вагарна то субҳ бо ин одам якҷо дар ҷангалзор мемондам. Ҳаргиз, ҳаргиз, худо нишон надиҳад. Хонум Зайнаб, то ҷое ки комиссар Мурод нақл кард, аждаҳоро бисёр ярадори ҷиддӣ кардаед. Вале дӯстдоштаи аждаҳор, он зани бадбахт, аз аждаҳор дида хатарноктар аст. Метарсам, ки ӯ шуморо пайдо карда аз шумо интиқом мегирад. Барои ҳарду шумо хавотирам. Ба амният меравем, барои шумо якчанд то муҳофиз ҷудо мекунам. Парво накунед, сардори гурӯҳ ман мешавам. Марҳамат. Ҳиҷрӣ? Ҷон. Таҳпуши падарам ба ту шуд ҳамин хел, не? Шудааст, санам. Яъне бисёр зебида аст. Аммо падара ҷанг намекунад, а? Не, ҷанг намекунад. Ба фикрам, ба ту бисёр зебидааст. Ҳазор раҳмати калон. Ту имрӯз бисёр хаста шудӣ. Ман меравам. Ту агар хоҳӣ, хоб бикун, истироҳат мекунӣ. Мешавад. Ҳиҷрӣ, агар хобат наомада бошад, метавонам барои ту шеър гӯям. Рост мегӯӣ? Аллат мегӯм, майдачам, хобут бара, ширинчам. Э, Санамҷон, алларо ширин хонди, хобам гирифт, бешӯхӣ. Ин хел бошад, ман меравам. Бира. Дар хобат маро бинӣ. Ту ҳам дар хобат маро бинӣ, зур мешавад. Сардорам, хоҳиш мекунам, ин вазифаро ба ман надиҳед. Парвандаи Келас ба ӯҳдаи туст, муҳофизати хонум Зайнаб ҳам. Аммо э, калами корамай ӯдаш бисёр хуб. Бачаҳо, масъала тамом. Ҷаноби мудир, аз ростӣ лозим нест, ман худамро муҳофизат мекунам. Хонум Зайнаб, дар муқобиламон бисёр як гурӯҳи ҷинояткори хатарноке аст. То вақте ки хатар паси сар шавад, комиссар Мурод 24 соат муҳофизи шумо мешавад. Барои шумо аз ҳама хубаш ҳамин аст. Ногуфта намонам, нофаҳмӣ намехоҳам. Итоат, сардорам. Боз муҳофиз ҳам шудам. Хонум Зайнаб, ман ин вазифаро бо дили кушод иҷро мекардам. Ҷаноби мудир бошад, вазифаро ба ин бедил дод. Вале лутфан хавотир нашавед, ман дар ҳар қадаматон дар назартон мешавам. Манро кам набинед, ҷаноби Зубайд. Ташаккур барои ғамхориятон. Вале агар ман медонистам, ки аждаҳор дарди сари комиссар Мурод мешавад, ӯро намепарондам. Ҳа, чизе гуфтанӣ? Ҳеҷ чиз не. Агар рӯ мурад, ҳамаи шумо мемуред, фаҳмидед? Ба мо халал нарасонед, лутфан ба берун бароед. Маро танҳо нагузор, азизам. Кош ба он ҷо намерафтед, хонум Зайнаб. Ман аз куҷо медонистам, ки аждаҳор ба он ҷо меояд? Хайр, фаҳмидем, ки аждаҳор комиссар Муродро таъқиб кардааст. Чӣ хел тасодуфи аҷибе. Янгаҷон, Я бисмилла. Хубам. Чӣ аҳвол аст охир? Охир ба хубӣ мепурсидӣ, магар ба ту намедодем духтарро? Чаро Зайнабро дуздидӣ? Ин чӣ шармандагӣ? Гашн Мурод, ман падари ду духтар ҳастам. Зайнаб ҳам мисли духтарам ҳаст. Ин шармандагиро танҳо той покиза мекунад. Охир аз пушти шумо шуда ба забони ҳама масхара шудам. Як дақиқа маро гӯш кун, падар. Хоҳиш. Падар, шумо хато фикр мекунед. Аждаҳор ба хонум Зайнаб ҳуҷум кардааст, хостааст ки ӯро кушад. Чӣ? Э, тамом, воҳима накунед, хавотир нашавед. Аз ин пас мо ҳамроҳи комиссар Мурод хонум Зайнабро муҳофизат мекунем. Хайр, дароед, дар дарун суҳбат мекунем. Ба хона медароем. Рафтем. Худо шифо диҳад. Мурод писарам. Раҳмат. Шудааст. Чизе нест, биёед медароем. Кани дароед. Биёед меравем. Дароед. Рафтем. Пеш даро. Бидро девна. Зинда мемонад. Хуни зиёд рафтааст, бояд мунтазир шавӣ. Баро. Зайнаб Шанли, туро пора пора мекунам. Интиқоматро гирифтам, ишқам. Аждаҳор бо он захм бисёр умр намебинад. Гӯш кун, Мурод, духтарам Зайнаб ба ту амонат. Намехоҳам ки ба як тори мӯяш зарар расад. Маро фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Хуб. Беҳтарин силсила филмҳои туркӣ. Ҳидоят, ишқ ва нафрат, захми дил, ва монанди инҳоро. Инчунин видеоҳои ҷолибро бо сифати баланд метавонед аз ютуб канали Шаҳноз Медиа тамошо намоед. Ба канали Шаҳноз Медиа обуна шавед ва аз видеоҳои нав бохабар бошед. Кӣ ҳастӣ ту? Чаро хостӣ ки аждаҳоро кушӣ? Чаро тани танҳо ба он ҷо рафтӣ? Чаро ангуштарини Зуҳроро он қадар мехостӣ? Кӣ ҳастӣ, ҳа? Чаро дар рахти хоби Зуҳро мехобӣ? Чаро ҳозир ба ту нигоҳ дорам? Зуҳро, туро бисёр ёд кардам, ишқам. Бояд аждаҳоро ман мепарондам. Ҳатто интиқоматро гирифта натавонистам. Ишқам, яктоям. Ғамгин машав, то абад аз ту мемонам. Бе ту таку танҳоям. Маро дар оғӯшат гир. Мурод, ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунам, Зубайд? Муҳофизат дорам. Айб нест дар ҳуҷрааш. Яке он дӯст доштаи аждаҳор ба ҳуҷра дарояд чӣ? Дар хона ма худам муҳофизатш мекунем, Мурод. Ишқам. Зайнаб ишқам гуфт. Кӣ бошад ишқаш? Намедонам. Ба фикрам дар Германия қатъи кадом бача мегаштааст, ҳамуро мега. Ба ман дахл надорад. Ҳаёти шахсияш аст. Ишқи ин духтар кӣ бошада? Агар фаҳмидан хоҳӣ мегӯям, Зубайд. Ба ман нагуфт, фаҳмидӣ? Чӣ гуфтан мехоҳӣ, Мурод? Ё ин ки ту ҳам мехоҳӣ фаҳмӣ ки хонум Зайнаб киро ишқам гуфта мехе? Охир ба ман чӣ? Мурод, асабома вайрон кардӣ. Чаро инро ба ман мегӯӣ? Рав ба дӯстдоштаи ин духтар бигӯ охир. Дар ҳайратам. Э, бачаи духтар дӯстдошта надора. И духтар дӯстдошта надора. Маро фаҳмидӣ, Мурод? Дорад. Дӯст доштаам? Ана, шунидӣ? Мурод, маро Зайнаб дӯстдошта надора. Одам ки хоб бошад, дар хобаш ҳар хел гапҳоро гап мезанад. Мемири китоби биологияро бихонӣ. Зайнаб аз ин пас танҳо намемонад. Ман инҷо ҳастам. Ту сафсата гуфта истодаӣ. Ин духтар дӯстдошта дорад охир. Надорад, беақл? Дорад. Надорад. Дорад охир, дорад. Надорад. Ин духтар дӯстдошта дорад охир. Надорад. Дорад мегӯям. Надорад. Дорад охир, э? Ба худо, Мурод, ту як одами бахилӣ. Ба хотире ки дили ман духтар хунук шава ҳамин гапа гуфтӣ. Ту бадбахт намехоҳӣ хирсандии маро. Ту мехоҳӣ ки ман зиқ бошам, Мурод. Танҳо ба хотири оне ки ту зиқ нашавӣ мегӯям. Гӯш кун, ман аниқ боварӣ дорам ки ин духтар Зайнаб? Зайнаб хистай ку? Дар ҳуҷраи ман чӣ кор мекунед, а? Чӣ кор мекунем? Баҳс карда истодаем. Яъне баҳс мекунед, ҳа? Дар бораи чӣ баҳс доред? Вай, дар бораи чӣ? Ман гуфтам ки хонум Зайнаб хоб дорад, вале ин гуфт ки не, хоб надорад. Гуфтам ки дод бизан, хоб нест. Ин дод зад ки бедор шудед. Маняк ҳастед? Чӣ ҳастед шумо? Дар ҳуҷраи ман чӣ кор мекунед? Ӯ дурӯғ мегӯяд, Зайнаб. Ман тамоман гунаҳгор нестам. Аввал ту даромадӣ ба ҳуҷра. Баҳсро на ту сар кардӣ, на ман. Баҳсро хонум Зайнаб сар кард. Ҳа, ман дар хобам баҳс кардам. Ҳамин хел. Ту чиҳо гуфта истодаӣ? Лутфан ин қадар асабӣ нашавед. Хобатонро идома диҳед, марҳамат. Аз куҷо маро дигар хоб мебарад? Охир ҳар дуи шумо чӣ кор мекунед дар ҳуҷраи ман? Хонум Зайнаб, магар фаромӯш кардед? Мо муҳофизи ту ҳастем. Ҳозир вазифаамонро ба ҷо оварда истодаем. Зуд аз ҳуҷраам бароед. Дарҳол аз ҳуҷраам бароед. Зайнаб, ма бестам. Даф шавед. Зубайд, маълум аст ки хонум Зайнаб дар хобаш маро дидааст. Ай, чӣ хеле тура дидааст, э бадбахт. 100% маро дар хобаш дидааст. Ҳоло ҳам ҳамин ҷо ҳастед? Ҳо. Ба мо чӣ чӣ хоб дидааст? Биё бароем, Зубайд. Рафтем. Хоб дидан гирад. Хонум Зайнаб, ман дар пушти дар меистам. Ягон чиз дар курси тахтах ман даро медарам. Бисмиллоҳир Раҳмонир Раҳим. Бародарони азизам, нафароне ҳаст ки ба васвасаҳои шайтон гирифтор шуда аз ҳавои нафсашон пайравӣ мекунанд ва бо кибру ғурур дар замин роҳ мераванд. Пулу моли зиёде ҷамъоварӣ карда ширк меварзанд ва вақти расидани марг барои онҳо дигар роҳу чораи наҷоте вуҷуд надорад. Қувват ва сарват ҷамъоварӣ карда худро бузург шуморида Рӯзи маҳшар мебинанд, ки молу мулкашон ба онҳо фоидае намекунад. Вой бар онҳо! Аз қавми ҳазрати Мусо Қорун гуфтани одам ҳамин хел гунаҳкор буд. Ба васвасаи шайтон гирифтор шуда аввал ибодати Худоро тарк кард ва ба ҷамъ кардани моли дунё пардохт. Баъдан ҳисси сарватмандиаш зиёд шуд. Фақирҳоро хор ва ҳақир медид. Қорун тамоман дигар одам шуда буд. Ӯ ҳамеша ба панди ҳазрати Мусо гӯш медод ва чун Худо молу мулки зиёде ба ӯ насиб кард, он замон аз ҳазрати Мусо рӯй гардонид. Инсони такаббуре шуд ӯ. Сарваташ меафзуд, кибраш зиёд мешуд. Қорун ончунон хазинаҳои калон дошт, ки калидҳои хазинаи он бадбахтро чандин одами боқувват ҳатто ба зур мекашиданд. Як рӯз муъминҳои қавми ҳазрати Мусо хостанд, ки ӯро ҳушдор кунанд. Эй Қорун, воҳима накун, бидон ки Худо кибрро дӯст намедорад. Молҳое ки Худо ба ту додааст, дар роҳи ӯ хайр бикун ва дар фикри охиратат бош, аммо аз дунё ҳам насибатро фаромӯш накун. Чӣ хеле ки Худо ба ту эҳсон кардааст, ту ҳам ба инсонҳо хубӣ бикун. Сарватмандтарин одами дунё шуданро орзу макун. Бешубҳа ки Худо золимҳоро дӯст намедорад, ба ӯ гуфтанд. Қорун гапи онҳоро гӯш накард ва ба зиёд кардани молмулкаш давом дод. Қорун молу мулкаш аз ҷониби Худо ҳамчун имтиҳон ба ӯ дода шуда буд, вале ӯ инро қабул намекард. Ба он ҳама неъматҳое ки Худованд ба ӯ арзонӣ дошта буд, ношукрияш рӯз аз рӯз меафзуд. Қорун доим мегуфт, ки молу мулкамро ман бо заҳмат ва қуввати худ ҷамъ оварӣ намудаам. Ва дар сураи Зумар ояти 49 ҳам Худо дар бораи чунин инсонҳо оят нозил намуд. Насиҳати муъминонро ҳеҷ гӯш намекард Қорун ва дар ақидаҳои ботили худ мустаҳкам меистод. Дунёпарастон ба худ мегуфтанд: кош ки мо ҳам мисли Қорун моли зиёде дошта бошем. Ба моли Қорун онҳо ҳасад мебурданд, орзу мекарданд, мегуфтанд, ки Қорун инсони хушбахте ҳаст. Аз қавми ҳазрати Мусо онҳое ки имони заиф доштанд, дунё фиребашон карда буд, ҳаваси Қорунро мехӯрданд. Муъминоне ки аз ҳақиқат огоҳ буданд, ба он ҳасудон мегуфтанд: ҳайф бар шумо бод, имон оварда кори хайр кунед, мукофоти Худо болотар аст аз ҳамаи ин. Ва ба он танҳо собирон муяссар мегарданд. Мусо алайҳиссалом Қорунро насиҳат кард то ба такаббурияш анҷом диҳад. Қорун бошад ношукрӣ карда ба муқобили ҳазрати Мусо баромад. Ҳам закоташро намедод бадбахт, ҳам қавми ҳазрати Мусоро дар гирду атрофи худ ҷамъ оварда ташвиқ медод, ки закот надиҳанд. Қоруне ки асири нафсаш шуд, ҷуръат карда ба қавми ҳазрати Мусо гуфт: аз даъвати Мусо рӯй гардонед. Дар рӯи замин зулм карда, кибр варзида, аз худ бузургӣ нишон дод Қорун. Ва рӯзе расид, ки Худованди Таоло ӯро ва қасрашро ба зери замин фурӯ бурд. Дигар молу мулкаш аз ӯ азоби Худовандро бартараф карда натавонист. Ӯ тамоман нобуд шуд ва аз ин дунёи фонӣ дасти холӣ рафт. Дирӯз одамҳое ки ҳаваси ӯро мехӯрданд, гуфтанд, ки Худост ки ризқу рӯзӣ медиҳад, ба ҳар ки хоҳад кам, ба ҳар ки хоҳад зиёд. Шояд агар Худо ба мо лутфу эҳсон намекард, моро ҳам ба зери замин мебурд. Баъдан маълум шуд, ки пайравони Қорун ҳам ислоҳ шуданд. Бародарон, охири кори золимон ана ҳамин аст. Дасти холӣ омадед ва дасти холӣ меравед, пас ба молу мулки хеш такаббурӣ накунед. Аз ҳама оқибати накӯ насиби инсонҳои ботақво аст. Аз қиссаи Қорун ибрат гиред. Молу мулк чун ба шумо дода шуд, инсон буданатонро фаромӯш накунед, кибр наварзед ва фахр накунед. Такаббуронро Худои Таоло ҳаргиз дӯст надошт ва дӯст намедорад. Муҳтарам ҷамоат, Худо моро аз бандагоне қарор диҳад, ки барои ризогии ӯ аз тамоми молу мулки дунё рӯй бигардонем. Омин. Аз ҷумлаи муъминоне моро қарор бидиҳад, ки молу мулки доштаамонро Танҳо аз ҷониби Худо бидонем ва ҳамеша дар роҳи рост бошем иншаллоҳ. Омин. Аз Худованди меҳрубон хоҳони он ҳастам ки ҳамаи мову шуморо бародарон аз ҳасад ва ҳасудон дур нигаҳ дорад иншаллоҳ. Омин. Занакҷон, боз ҳамон хӯрок. Агар тухми бо ҳасиб пухта шуда омода мекардӣ, чӣ хел хуб мешуд? Мумкин нест, Қодирҷон, мумкин нест. Бояд саломатиамонро аҳамият диҳем. Дар асл тухми бо ҳасиб пухта шуда фоидаовар аст. Яъне агар аз қишлоқ тухми хонагӣ ва аз холаҳои ширфурӯши Зарнисор қаймоқ ва маскаи тоза бихаред, ман онҳоро майда майда карда дар болои сковородка мегузорам, ана ин хел ҷиз ҷиз карда бирён карда тухмҳоро дар болояшон мешканам. Зуд рафта аз нонвойхона нони гарм меорам, бисёр болаззат мехӯрем, модарҷон. Модарҷон? Хай, хонум Чаман. Меҳмонро ҳар чизе ки пешаш орӣ мехӯрад, ҷаноби муаззин. Кане оғоз кунед, вале бисёр нахӯред. Баъд аз субҳона тамрин мекунем. Яъне машқ мекунем? Ҷони мани, модарҷон, меҳмонамон Ҳиҷрӣ аз ҳама меҳмони қадрдони мо ҳаст, ами хел не? Барои ҳамин мегӯям ӯро бисёр хаста накунем, модарҷон, ами хел не? Ба фикри ман ҳам то як муддат машқро бас кунем хеле хуб мешавад. Ай, ин хона қонуни худро дорад, ҳама иҷро мекунанд, ҳама. Кане оғоз кунед. Иштиҳоитон. Хайрияте дар ҳуҷрам набудааст. Муроди маньяк дар хобам даромадасте. А, ту инҷо чӣ кор мекунӣ, а? Намебинӣ чӣ кор мекунам? Дандон мешӯям. Намехоҳам охир. Хамираи дандоншӯии маро истифода бурдаӣ. Боварам намеояд. Ту хуб ҳастӣ? Сачоқамро ҳам истифода бурдаӣ. Инро бина, инро бин. Сачоқамро истифода кардаиде. Таптар шудааст. Бо сачоқи ман рӯятонро пок кардед? Чӣ кунам? Пок намекардам. Лутфан бо сачоқи худатон пок кунед. Пас набошад шумо ҳам барои ман дар ин ҷо як сачоқ гузоред, маълум аз ин баъд як ҷоя зиндагӣ мекунем. Майлаш. Уф. Дар асл ба ту уф. Оилаи шумо аз хамираи дандоншӯӣ ва сачоқи генетикӣ истифода мекунанд? Охир ҳам сачоқ ва ҳам хамираи дандоншӯямро истифода бурдаи, боз гап мезанӣ, беақл. Ман то субҳ пушти дара туро муҳофизат кардам. Ту бошӣ фикри хамираи дандоншӯиятро мекунӣ. Берун баро. Ҳайф, ба Худо ҳайф. Дар оилаи шумо гуфта чиро дар назар дошт, беақл? Уф. Нафас гир. Нафасатро холӣ кун. Нафас гир. Хориҷ кун. Нафасатро гир. Ай, куҷо шуд падарат, санам? Намедонам, модар. Хайр, нафас гир. Ҳиҷрӣ? Олиё ҳазрат, бифармоед. Аҷаб дастони тиллоӣ доштаӣ. Ман дар ҳаётам ин хел хӯроки бомаззаро нахӯрдаам. Ба Худо ки нахӯрдаам. Дастат дард накунад. Худо аз шумо розӣ бошад, маро хурсанд кардед. Дар хонаатон маскаи қутос ҳоло набуд. Агар аз Язгулом фармоиш медодед, боз болаззаттар мешуд. Ангуштона мегазидед. Ҳатман фармоиш де, фаҳмидӣ? Кане биё то ҳам бишин. Нагӯед ки чой наменӯшед. Бошад, биёр. Ҳозир як чой таф дам мекунам барои шумо. Боз чиликота нахӯрӣ. Ҳалолат бод ба Худо, ҳалолат бошад. Пагоҳ барои шумо як хӯроки болаззат мепазам. Албатта агар шумо иҷозат диҳед. Бигиред. Кане биё то ҳам бихӯр. Модарам ҷанг намекунад? Модарат? Яъне хуждоман. Вақте ки чаман варзиш кунад ба ҳеҷ чиз аҳамият намедиҳад. Ту бароҳат бош. Кани биё, биё ҳамроҳ шав. Қодир? Ин чӣ аҳвол аст? Биё занаҷон. Магар ба ту нагуфта будам, ки дар ин хона тухм бо ҳасиб пухтан мумкин нест? Ман накардам охир. Ҳиҷрӣ бетарбия кардааст. Ҳиҷрӣ? Ман ба назди Салам равам, як Саламро бинам. Ин меҳмони бешармро бубин. Омаду ҳама қоидаҳои хонаамонро вайрон кард. Гӯш кун Қодир, ман ин бачаро танҳо ба хотири якравии Саъдӣ ва Осия дар ин ҷо тоқат карда истодам, вале акнун бас аст. Ин хел накун занакҷон, намебинем агар ин бача чӣ хел тухмбириёни бомазза мепазад барои мо. Чӣ гуфтӣ ту? Яъне бача нав ба хонаи мо омадааст, айб нест магар чунин рафтор кардан? Ман намедонам, гап зан бо ӯ. Ту ҳам либосҳоятро иваз кун, ба наздам биё. Зайнаб бахшиш чилап чилап нахки намефорам. Комиссар Мурод, ба фикрам аз ин пас бисёртар бояд Зайнабро муҳофизат кунед. Агар аждаҳор мурад, дӯст доштааш Зайнабро ором намегузорад. Албатта, ҳамсари ояндаашро муҳофизат накунад, пас киро муҳофизат мекунад? Ҳамин хел не? Агар маро ин муҳофизат кунад, мурдам ба худо. Парво накунед. Аз мидена, Мелис, шумо парво накунед. Ман ҳамиҷо ҳастам ку. Ҳеҷ кас коре карда наметавонад. Охир Зайнаб, чаро ту он аждаҳоро парондӣ? Ман намефаҳмам. Мегузошти комиссар Мурод мепаронд. Мурод комиссар мепаронд? Аждаҳоро ин духтар парондааст. Вай бошад комиссарам гуфта воима карда мегардад. Як лаҳза, то ин дараҷа не охир. Мурод ҳам коре кард. Яъне ҳадди ақал гузошта нагурехт. Истоду ба ман маслиҳат дод, асабҳоямро ором кард. Марҳамат ҷаноб. Ба худо сер кардам намехӯрам. Не, раҳмат. Ба шумо диҳам? Шикаму пурай. Лутфан. Агар дуғову ҷирғоти Файзобод бошад камтар биёр, бисёр бамазза. Шумо иштиёятон. Як дақиқа. Чӣ кор мекунӣ? Як дақиқа. Ин кулчақандро кай гирифтед? Ҳамин саҳар фармоиш дода будам. Бигзор, боз нахӯрӣ. Нарас, сарде мехӯрам. Нахӯр, шояд хатарнок бошад. Чӣ хел хатарнок? Чиҳо гуфта истодаӣ? Нахӯр, шояд заҳрнок бошад. Бигзор охир инро хӯрам. Як лаҳза хонум Зайнаб, инро ба ман деҳ. Ҳиссиёти профессионалии ман мегӯяд, ки ин кулчақанд заҳролуд аст. Барои ҳамин аввал бояд ман бичашам. Бадбахт бугӯ гишнам чӣ қад баҳона кофтеста ҳақиқат касгара мехӯрӣ. Аз барои худо ягон нафар ба ин комиссар кулчақанд диҳад, маълум аст ки кулчақанд мехоҳад. Кулчақандамро бидеҳ. Не, бояд аввал ман бичашам. Агар заҳролуд набошад, кулчақандро медиҳам. Бо лаззат будааст. Бале, какаояш қариб 60% зиёдтар омадааст. Девнай. Бисёр ҳам бӯи хуш гирифтааст. Шири хонагӣ будааст. То ба андозае ки писарам, комиссар Мурод, Мурод, комиссар Мурод, чӣ шуд? Мурод, ба шумо чӣ шуд? Хубӣ? Комиссар ба ӯ чӣ шуда бошад? Мурод, ба ӯ об диҳед. Мурод, чӣ кор кардӣ? Мурод, Мурод, илтимос набур. Ин кулчақанд заҳролуд будааст. Чӣ? Заҳролуд будааст? Ай, барои мурдан ҳоло ҷавон ҳастед. Мелис, ту нахӯрдӣ ҳамин хел не? Мурод, писарам, ягон чиз гӯй охир. Мурод, илтимос набур. Мурод, Мурод, илтимос набур. Ёри диҳед, духтарам. Мурод, ёри диҳед, Мурод. Мурод.